давоми солҳои соҳибистиқлолии мамлакат китобу китобхонӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба тадриҷ рушд карда, дар ин самт теъдоди зиёди китобхонаҳои марказиву деҳотӣ муҷаҳҳаз бо ҳама шароити муосири илмомӯзӣ бунёду ба истифода дода шудааст, ки насли наврас аз он ба таври васеъ баҳравар мегарданд. ин раванд низ дар вилояти Хатлон зери таваҷҷӯҳи масъулин қарор гирифта, ҷиҳати беҳтар намудани кору хизматрасонӣ дар китобхонаҳои марказиву деҳотӣ тадбирҳои судманд андешида мешавад. ҳамзамон бо мақсади бештар намудани ҷалби хонандагон ба китобу китобхонӣ аз ҷониби масъулини вилояти Хатлон соли фарҳанги китобхонӣ пешниҳод гардид, ки дар ин самт китобдорони шаҳру ноҳияҳо барои боз ҳам афзун гардонидани сафи дӯстдорони китоб тадбирҳои амалӣ меандешанд. мавриди зикр аст, ки китобхонаи марказии ноҳияи Вахш соли ҷорӣ аз нав бунёд гардида, дар он шароити хуби нигаҳдории китоб ва мутолиаи он фароҳам оварда шудааст. бо истифода аз ин имконот кормандон ҳамкориро бо аҳли ҷомеа беҳтар ба роҳ монда, дар баробари ҷалби ҷавонон ба китобхонаҳо ҳамзамон тавассути китобхонаҳои сайёр ба кормандони касбу кори гуногун адабиёти лозимаро саривақт дастрас менамоянд. имрӯз дар ноҳияи Вахш дастрасӣ ба китобҳо ва асарҳои ҷаноби олӣ ва бузургони мо хело ҳам фаровон аст. яъне мо метавонем ки аз китобхонаи марказии ноҳияи Вахш чунин китобҳоро дастрас намоем ва мутолиа намоем. инчунин бо ташаббуси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мо наврасони давраи истиқлол метавонем ки аз китобҳои гуногун истифода ва мутолиа намоем. натиҷаи фароҳамгардии шароити созгор дар ин самт ба он боис гардидааст, ки ҳамасола теъдоди иштирокчиён дар озмунҳои фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, илм фуруғи маърифат ва дигар озмунҳои зеҳнӣ ба маротиб зиёд гардидааст. тибқи иттилоъ соли равон шумораи довталабони озмунҳои ҷумҳуриявӣ дар ноҳия ба 127 нафар расидааст. китоб тарбиятгар аст. бе китоб бунёди ҷомеаи солим имкон надорад. китоб мушкилкушои ҳама мушкилоти ҳастӣ буда касро ба қуллаҳои мурод мерасонад. тӯли 5 сол мешавад ки ман дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст аз рӯи номинатсияи адабиёти кӯдакон наврасон ва осори шифоҳӣ ширкат варзида дар даври ноҳиявӣ ва вилоятӣ ин озмун сазовори ҷойи аввал гардида, дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷойи сеюм гардидам. ғолиби озмунҳои шоҳномахонӣ, мавлоношиносӣ, қироати шеъри беҳтарин, китобхони беҳтарин иштирок намуда сазовори ҷойи аввал гардидам. ман инчунин аъзои фаъоли китобхонаҳои мактабӣ, китобхонаи ноҳиявӣ, китобхонаи вилоятӣ ба номи Шамсиддин Шоҳин, инчунин аъзои фаъоли китобхонаи миллии Тоҷикистон мебошам. ман тӯли 2 сол мешавад ки ба китобу китобхонӣ шавқу рағбат дорам ва инчунин асарҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро мутолиа менамоям. асарҳои пешвои миллат равшангари дилҳо ва инчунин дар бораи таърих ва гузаштагони мо бисёртар ривоят карданд. инчунин асарҳои пешвои миллат баёнгари таъриху тамаддуни халқи тоҷик мебошанд ва ҳар як шаҳрванд вазифадор аст ки тамоми асарҳои бузургон ва шахсони бузургро мутолиа намояд. ман инчунин дар озмуни асарҳои пешвои миллат иштирок карда сазовори ҷойҳои муайян мегардам ва инчунин аъзои фаъоли китобхонаи ноҳияи Вахш мебошам. ва китобу китобхонӣ асосан барои одамон фараҳу шодӣ мебахшад ва бинобар ин ҳар як шаҳрванд ва ҳамсолони мо низ бояд ба китобхонӣ шавқу рағбат намоянд. имрӯзҳо ки ҳавасмандии насли наврас барои иштирок дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ баландгардонида шудааст, масъулин дар ин раванд баҳри ҳарчи бештар ба китобхонӣ ҷалб намудани ин қишри ҷомеа диққати махсус равона месозад. дар китобхонаи бачагонаи ноҳия низ шароити мусоид ва адабиётҳои шавқовари кӯдакона ворид карда шудааст, ки ҳамарӯза насли наврас аз он ба таври васеъ истифода мебаранд.